Салом алейкум. Навори навбатӣ дар бораи роутер ё ин ки маршрутизаторҳо. Вазифаи асосии маршрутизатор роутер яъне интернете ки аз провайдер меояд ба худ мегирад ва ба дигар дастгоҳу таҷҳизотҳои шумо таъмин месозад ба тариқи мавҷӣ ё ноқилӣ. Дигар хусусияти он ин ҳифзи шабакаи шумо аст аз ҳар гуна таҳдидҳо ё ин ки ҳамлаҳои хакерӣ ва ғайра. Дар инҷо ду намуди роутерҳоро ман пешкаши шумо кардам. Яке истеҳсолкунандааш TP-Link, дигаре Cisco. Роутери TP-Link сода, арзон аст ва дар истифодабарӣ дорои интерфейси қулай аст. Ба тариқи веб-браузер даромада метавонед танзимоту ҷӯркуниҳоро ба он диҳед. Access Point ё ин ки точка доступ мегӯянд, барои идора карданаш лозим мешавад ноқили махсус ва ба тариқи консолӣ идора карда мешавад. Wi-Fi роутери TP-Link 5 бандари LAN дорад ё ин ки Ethernet. Якумаш ин бандарест ки интернет ворид мешавад ба ин ва 4 бандари дигар имконият медиҳад компютер, ноутбук ва дигар дастгоҳу таҷҳизотҳоро ба ин ба тариқи ноқилӣ пайваст кунед ва дастрасӣ ба интернетро пайдо кунед. Тугмае ки дар охир аст, тугмаи Reset ё ин ки сброс мегӯянд, дар ҳолати фаромӯш кардани рамзи Wi-Fi худ ё ин ки ба ҳолати аввала овардани ҷӯркуниҳо, танзимотҳои таҷҳизот дар зарфи 20 ё ин ки 10 сония пахш карда меистед ва ба ҳолати аввала бармегардад. Access Point бошад каме дигар аст, яъне ба мисли Wi-Fi роутер TP-Link дорои бандарҳои зиёд нест. Яъне интернете ки ба тариқи ноқилӣ ворид мешавад ба ҳамин бандар пайваст мекунед ва ҳамаи дастгоҳу таҷҳизотҳои шумо дастрасӣ ба интернетро танҳо ба тариқи мавҷӣ ба даст меоранду халос. Бандаре ки дар ин ҷо мебинед бандари консол ном дорад. Ин бандар барои идора кардани худи таҷҳизот аст. Яъне шумо ба мисли TP-Link ба тариқи браузер идора карда наметавонед инро. Яъне ин ба тариқи команда инструкаи консол мегӯянд идора карда мешавад, танзимот карда мешавад, ҷур карда мешавад. Ба мисли Wi-Fi роутер TP-Link дорои тугмаи Reset аст. Дар ҳолати фаромӯш кардан ё ин ки ба ҳолати аввала овардани таҷҳизот лозим мешавад. Ин буд маълумоти мухтасар дар бораи Wi-Fi роутерҳо.